наврӯз ҳамчун ҷашни бузурги миллӣ ки тӯли ҳазорсолаҳо мардуми оирёинажод аз ҷумла тоҷикон бо ифтихор аз гузаштагони хеш онро гиромӣ медоранд. имрӯзҳо ҳамчун муждаи сулҳу дӯстӣ ва ҳамдилию якмаромӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил карда мешавад. дар ин радиф мусобиқаҳои гӯштини миллӣ ки яке аз оинҳои наврӯз ба шумор рафта аз қадимулаён дар байни халқи тоҷик маҳбубияти хоса дорад. гӯштини миллии тоҷикӣ ҳамчун анъанаи ҷашни наврӯзро шаҳомати дигар мебахшад. ягона варзиш ё худ анъанае буд ки махсусан мардон ба хотири гӯштин ҷашни наврӯзро бесаброна интизорӣ мекашиданд. аз ин бармеояд ки гӯштин ва наврӯз ба ҳам алоқамандии ногузастанӣ дорад. ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони ҷамоати деҳоти исмат шарифови деҳаи бульёни болои ноҳияи данғара бо баргузории мусобиқаи муҳташами гӯштини миллии гӯштингирӣ истиқбол намуданд. ин мусобиқа паҳлавонони номовари кишвар аз он ҷумла фирдавс насимов, додохон қурбоналиев, хуршед маҷидов ва чандин паҳлавонони пурқуввати ҷумҳурӣ ва ҷумҳурӣ ба мо дӯсту ҳамсоя Ӯзбекистонро ба ҳам овард. дар маҷмӯъ бештар аз 300 паҳлавонон барои мақомҳои ифтихорӣ сабқат карданд. инчунин аз ҷониби кумитаи тадорукот ба як қатор аз собиқадорони соҳа Усмонқул Таваралиев, Хайрулло Иззатов, Садриддин Обидов, Саидмурод Давлатов ва Лолахон Қаҳоров ҳамчун рамзи эҳтиром ва анъанаҳои гӯштини аҷдодӣ либосҳои миллӣ тақдим шуд. заҳмату талошҳои ин собиқадорони соҳа дар рушди гӯштини миллӣ беназир мебошад. онҳо тӯли фаъолияти касбии хеш садҳо паҳлавонони номоварро ба камол расониданд. дар ин мусобиқаи муҳташам ду паҳлавони номошнои меҳан Фирдавс Насимов ва Додохон Қурбоналиев дастбагиребон шуданд. рақобати ин варзишгарон бештар аз 10 дақиқа бидуни ягон натиҷаи самаровар тӯл кашид ва довар маҷбур шуд то рақобатро боз дораду натиҷаро мусови эълон кунад. хуршед маҷидов аз ҷумҳурии тоҷикистон ва бекмурод долтибоев аз ҷумҳурии ӯзбекистон пас аз шикаст додани як қатор аз ҳарифони хеш имкон пайдо намуданд то барои шоҳҷоизаи мусобиқа миёни ҳам сабқат намоянд. хуршед дар дақиқаи аввали ин нерӯсанҷӣ бекмурод долтибоеров ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва осиё инчунин иштирокчии бозиҳои тобистонаи олимпии Токио 2020 мебошад ба тахта пушт зада шоҳҷоизаро моли хеш кард. ташаккури зиёд ба ҳамаи он мухлисоне ки дар ин рӯз моро дастгирӣ мекарданд, тамоми мардуми тоҷик, ҳамаи паҳлавонони кишварро ки дар муқобили паҳлавонони Ӯзбекистон қуввозоӣ мекарданд, ҳама якҷо мухлисӣ мекарданд. ман миннатдории худро ба ҳамаи онҳо баён мекунам, зеро мухлис аст ки гӯштин пеш меравад, мухлис аст ки гӯштин хубу боз нағзтар мегузарад. албатта барои ман хурсандиовар аст, зеро дар рақобати асосӣ барои шоҳиҷоиза бо яке аз намояндаҳои хуби ҷумҳурии Ӯзбекистон Бекмурод Долтибоев ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва иштирокчии бозиҳои олимпия аст, ӯро мағлуб намуда мардуми азизамонро шод гардонам. ростӣ мо бо ин паҳлавон соли гузашта дар гӯштини ноҳияи Рашт қуввозмоӣ намуда будем ва аз он қуввозмоии гузашта ман баъзе хатогиҳоро барои худ ислоҳ кардам ва ин дафъа интизори ҳаракати ӯ будам ва хушбахтона тавонистам ки ӯро дар дақиқаи аввали қуввозмоӣ мағлуб намоям.